ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд мошинои нав аз Тоҷикистон ва Алмосква роӣ кардем ки мо қабул кардем, пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо давомхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон компания, ягон аппарат, обшим чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошед, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо экранмода роӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имзо навор ҳастад мошинои фурӯшӣ аз территорияи Москва, аз территорияи Тоҷикистон ҳастад. Opel Astra дар кузови караван, Mercedes-ҳои Sprite, дута Opel-ҳои Hatchback, Daewoo Nexi, Opel Zafira, Sechka Простой ва объёмный ва дӯстони азиз дигар навъи мошино ҳастанд ки бо нархҳои арзон барои шумо омода кардем ва пешкаш мекунем. Ва инчунин Mercedes-ҳои Е-класс ҳам ҳастанд, дута мошинои мусофиркаш ҳастанд ва боз чанд навъи дигар мошино ки ҳамашон барои шумо омода кардем. хоб ва курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 129 сомонӣ ҳастем. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем то охираш тамошо кунем. маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биён ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, мо ба шумо тавсия метиҳем. Компания яка бекзо дорад ки мошинои комфорти, мошинои люкс доранд. шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи Садовод ва дигар ҷо омада худашон мегиранд ки шумо ҷотона маслиҳат мекунед, гап мезанед, худашон омада мегиранд, хоҳен ба пешона мерин. хоб дута рақам дорад ки ҳад рақамошон кор мекунанд. шуморо дӯстони азиз бо нархи шартнома, яъне ки маслиҳат карди нарх мекунанд ва комфортна бурда меоранд. чанд мошинои люкс доранд ки мошиноро худтон интихоб мекунед. дурнаи мошин люксай, Wi-Fi, Pi-Fi ҳамаш кондитсионер қоидавӣ. хоб таҷрибаи кори 10 сола, компанияи боварӣ, компания яка бекзод. метавонед ки шумо аз номи канали Рахштеҷӣ муроҷиат кунед, бо ягон скидка мекунанд. ҳар рӯз рейс доранд, бадон яъне ки чанд намуд версия мошин доранд ки ҳар рӯз рейс доранд. метавонед ҳозир нами тамос гирен, читона рӯзтона аниқ кунед, шуморо бурда оварда мерасонад. маромад ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. як мошини фурӯшӣ имрӯза ҳастад ки срочнаи Opel Astra G ҳастад ки дар территорияи Москва. Opel Astra G дар кузови караван, соли бароишаш 2004 сол, сӯзишвораш бензин, объём мотори 1.6 литр, коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ҳуҷҷат, документ, страховка дорад. дӯстони азиз, хоб дута дари пешаш электропакета, кондитсионер дорад, абагирев сидена мега дорад. мошин мега ягон запрет, ягон мақсад ки ягон штраф надорад. мошин сайстани нав беҳтарин. айни ҳол қарор дорад дар Москва, город Домодедовда ва фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 рубл ҳастад ки бо муомила дорад. 220 000 рубл бо савдо дорад. рақамҳои Россия промой кор мекунад. дар рақамҳошон WhatsApp доранд. балоншон пачкай, салоншон тозакай, краскаш яъне заводской нав, мошин беҳтарин ҳолатда. страховка маш қоидави аст, электропакет, кондитсионер, абагирев сидени. 2004 сол Astra G караван. хоб кадом бардорон дида ки дар кор ҳастанд хали мошинча аз як тоҷики хумона бо срочнай бо агон асу арзон мекунанд. метавонед аз ҳамин рақамҳо маълумотҳои пурраша гирен. лайка фаромӯш накунед, обязательно нагузоред ва дӯстони азиз навора то охираш имконият бошад тамошо кунед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастад ки мошинои мусофиркаш ҳастад баъдон ки Peugeot Boxer. ҳамин хел номи мошин Peugeot Boxer. соли бароишаш 2012 сол ҳастад ки сӯзишвориш дизели як турбина ҳастад ки моториш 2 литра, коробкаш механика. сайстани мошин беҳтарин мошина нав ай Москва овардагианд. мошин дӯстони азиз ходовой дорад, запаска, балон ҳамаш нав. мошини тоза ҳастад. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, нав ай Москва овардаги ҳастад. нархиш 80 000 сомонӣ ҳастад бо муомилат ки бе растамошка. агар ки растамошкаро хичон кунанд, нархиш 90 000 сомонӣ ҳастад бо ягон сум муомила мекунанд срочна. якташ рақамҳои Мегафон, ахираш 90 WhatsApp-и Тоҷикистон, думаш рақамҳои Россия промой кор мекунанд. мошин мегад беҳтарин ҳолат, запаска, скамейку ҳамаш ҳастад. агар растамошка хичон кунанд, нархиш 90 та ягон сум мегзаранд. агар шумо кунед, нархиш 80 та бо ягон сум мегзарад. хоб вариантҳои алишам ҳаст. ягон мақсад ки говай, мақсад гӯспанда, ягон молои майда кати обшим ба ҳамин мол кати алиш мешавад ки вариантотона пешниҳод кунед. яъне ба гов мол вариантҳои алиши мега дорад. ходовой дорад. мошин мега тоза нав мега ай Москва овардем. дар шаҳри Ваҳдат. хоб маромад чӣ саволе ки доред, чӣ варианте ки дошта бошед, дӯстони азиз нами рақамҳода занг занед ё ки дар WhatsApp нависен, бештар маълумотша гирем. мошин мега мошини хуб ҳастад. маромад метавонем бо гап занем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастад ки дар кузови Hatchback, светои бриз шампан, соли бароишаш 1997 ҳастад ки сӯзишвориш бензини, хӯлия газа умуман дагӣ нестад.
кузови тоза, бензини хӯлӣ, мотори 6 литри простой, коробка механика, сайстари мошин бадорон беҳтарин. мошин яксола нав ҳуҷҷат кардагаст, нав 1-2 рӯз пеш танировка кардага, як соли рона. хоб 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. аккумулятораш пачка, дискаҳои паук, яъне ки дискаҳои престиж шапалох ҳастанд, нав дискаҳои калон. хоб салон тоза кай, хай обши балонаш ҳолати кори дар мошин беҳтарин ҳолат дай. хоб абс ҳама чӣ дорад, мактафамаш кор мекунад. нархи мошин мегӯяд 43 000 сомонӣ аст, бо ягон сум мегӯяд муомила мекунад, бисёр не срочна азиз ва мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. камтар муомила дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона 24 соат кор мекунад ва дар рақамҳошон ватсапа дорад. мошин ҳолаташ беҳтарин. мошин рости гап қариб ки таи 47 ғайлага, не ки якада сум дар кора мегӯяд срочна ба хотири мефурӯшад. танировкаш як сола дорад. салон тоза кай. марҳамат кадометон ки мехарем дигар маълумотои пурраша аз худашон гиред. 43 000 аст, бо ягон сум муомила мекунад срочна бадай бо методи хатишон муомила кунем. лайкҳоро азанем фаромӯш накунед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст баъдон ки Mercedes Sprinter аст ки мошинаи мусофиркаш. соли 26 2005 сол аст ки сӯзишфурӯш дизелай авбиё мотораш 4 тага мегӯяд, яъне ки 4 тага. коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор мегӯяд 4 тагаи ДД бо хай маълумотша мегирад, свети сафед, пробегша мегӯяд мақсад хай созай. хоб салоншам тоза ка, ҳама намуд сика мекуша 18 сика мекунад ки 18 одам мебарад. хай бо агар одамое ки рост истанд ба фикр қариб таи 30 нафар мешавад. хадавой мегӯяд созай, балонаша мегӯяд ҳолати корияй. нархаш мегӯяд бо маслиҳатай. якумаш рақамҳои Билайн, ахираш 70, дуюмаш рақамҳои Мегафон 8383 имо ватсап дорад. ҳар рақамҳошро кор мекунад, метавонед маълумоташа аз ҳамин рақамҳо гирем. мошин дар территорияи Душанбе, колхози Россия, обши тарафҳои ҳамин Душанбе даста бо маълумотша мегирен. нархаш бо маслиҳат. дӯстон азиз, занг мезанед ёки мошина рафта аз пеш бибинед, хатшон ва савдо мекунед. хоб ҳар рақамҳошро мегӯяд срочна мегӯяд, арзон кардан мегӯяд. марҳамат дӯстон азиз, дигар маълумотои пурра аз рақамҳои поёмода. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст ки срочнаи Mercedes Е класс аст, баъдон ки мошини молодежни мошинои зур. соли 26 2003 сол аст ки сӯзишфурӯш газ бензин, авбиё мотораш 2.4 литр, коробка механика, ҳолати мошин бадрон беҳтарин. мошин чоткаи бад, мотор вагони мотораш нав аст, бензин газ ҳардуш кор мекунад. хоб мошин хай мақсад ки соз аст, бо мақсад ки маълумотои пурраша мегирем. 2 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, 8 моҳи дига танировка дорад, мотор электропакет, кондитсионер, балон нав, хадавои дорад, аккумулятораш пачка. сӯзишфурӯш ҳам бензин, ҳам газ дӯстон азиз. хоб мақсад ки хай камтар ягон мумкин корам дошта боша, хай бо маълумоташа мегирем. мотораш беҳтарин, салон тозаак. нархи мошина мегӯяд 90 та мегирем, бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Кулобда. агар харидори аниқ боша мегӯяд срочна сум дар кора, бо арзонтари муомилаи хуб кардан мегӯяд метавонем. хоб якумаш рақамҳои Вавилон Тоҷикистон, ахираш 98, дуюмаш рақамҳои Россия 34 ватсап дорад. дӯстон азиз, маълумоташа ҳамаша гуфтум, набо агар ягон душара нафаҳмида бошен, шумо занг занем, ба шумо фаҳмонда метиҳанд. нашод сумуш арзон муомила дорад. мошин мегӯяд чоткай чихел дар навор дидасед. марҳамат, занг занед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 аст, баъдон ки Американка SK. соли 26 2011 сол сӯзишфурӯш бензини хӯлӣ, авбиё мотораш 2.5 литр, коробка автомат, сайстари мошин чотка мегӯяд вагонай. соҳибаш маълумотшам хел наист. Американка SK вагон. танировка ҳуҷҷат ҳардаш як сола, кожни салон, обогрев сиденья, обши обогрев сидельник, хоб старт-стоп, отпечатки палец, хоб дигар монитор Android, дӯстон азиз, 4 та балон мегӯяд пачка, хадавой падавой, ҳамаш радной краска беҳтарин аст. дӯстон азиз, яъне ки обши мошин ҳамаи намуд комфорта дорад, балонам нав ва диска. нархи мошин мегӯяд 128 000 сомонӣ аст, мегӯяд бо муомила кардан метиҳад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нашод муомилаш мегӯяд дар назди кахоти мошин мегӯяд, ба телефон намешавад. то қасуми хӯлӣ 4 та балон пачка, ҳуҷҷат, танировка як сола, ҳамаи намуд комфорта дорад. агар харидори аниқ боша мегӯяд арзон карда метавонед мошин дар шаҳри Ҳисор. марҳамат, занг занед. ва дӯстон азиз, ногуфта намуд ки шумо дам агар ҳамхари мошинаи фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан бошад, марҳамат рӯй кунем, реклама мекунем. лайкотон нагузоред, фаромӯш накунед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ.
мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочна Opel Astra F дар кузови хечебек соли барои 6 мегад 1998 ҳамин хеле соли ки голландский буша 98 сол 34 газ бензин объем мотори 1.6 литр коробка механикаи мошини мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошини мегад фақат ки дар ҳолати хуби техника дигар маълумотша нагуфтем хай балон ҳолати кӯрия мақсад чихол пихол хай дигар маълумотша мегӯяд гилайн ҳамин чашкаш варид набоша мошини дигар маҷош усуш ягон мақсад проблема нестае номераш транзит. нархи мошина мегад 34 000 аст бо арзон кардан метия ва мошини қарор дорад дар территорияи шаҳри Душанбе. рақамошон вавилон аст вавилон метавонед дигар маълумоташа аз худашон гиред 34 бо савдо доштае. ва дӯстон аз кадом маркаи мошин ба шумо дар кор боша мақсад ки мехаред дар комментара нависед яъне ки тоқа дар комментар дар WhatsApp не дар комментар нависед ки чӣ хел модели мошин ба шумо лозимае агар мо ёфтем дар видеои оянда ба шумо мошини гуфтатона пешкаш мекунем. лайк казанед ва навро то охираш тамошо кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Opel Zafira аст баъдон ки як дона сурат дошта ҳолаташ мега хубай срочна нархи арзон. соли барои 2002 сол 34 газ бензин объем мотори 1.6 литр коробка механика мошини мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина расходша нагуфта инам хеле свето 2002 сол нархаш 45,000 сомони аст дӯстони азиз бо ягон сум муомила мекунад нархи арзон. акр намедонам ки расходра дора ишабо худтон аниқ мекунад 45,000 сомони мошини дар территорияи Душанбе рақамошон TCL кадоми шумо даки маъқул боша мақсад ки мехарен занг занед дигар маълумоти пураша аз худашон гирен марама. мегзарем ба наҳам мошини фурӯшӣ Daewoo Nexia аст баъдон ки светои сафед срочна соли барои 1996 34 газ бензин объем мотори 1.6 литр коробка механика мошини мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хоб мошини мега ҳолаташ хуб мотор соз коробка 100% мошини мега инам хеле сайзтария хай дар сурат маълумае нархи мошини мега 13000 сомон аст мега агар харидои аниқ боша бо муомила дорад неки илтимос мега одамои бекор ғам натиҳ неки фақат харидори аниқ хай акрем дӯстон аз намедонам чанд қа арзон мекунанд неки ягон сум арзон мекунанд мошини дар территорияи шаҳр рақамошо дар пойни видео ҳастаем кадоми шумо даки маъқул боша агар сумтон налич бошад занг занед бештар маълумотша гиред. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс аст баъдон ки срочна ҳам алиши ҳам фурӯши сечка соли барои 1994 астае ки ҳам газ ҳам бензин дорад объем моториш 1.8 литр коробкаш механикаи мошини мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошини мега элегансае мошини на хадои мотор коробка хадовой марсоз балоша ҳолати кори хаяди каунтер миличовка корда танаш дар мевасад косметически дигар маҷош мега созае. мошини мега дар территорияи хуҷа ки чкаловсдае вариантҳои алишиам дорад. нархи мошини мега 25,000 сомони аст мега агар харидори аниқ бошад арзонтар кардан мегӯяд метиҳем срочнае ва вариантҳои алишти хона пешниҳод кунед рақамошон TCL мошини дар территорияи хуҷан яъне ки чкаловсда марҳамататон азиз чӣ маълумоте ки доред чӣ саволе ки мехоҳем фаҳмидан ҳамин рақамҳо занг зада пурсем ва ягон реклама боша марҳамат роӣ кунед реклама мекунем ин буд навори имзои мо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.